ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكو. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكو. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر. ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз мехоҳам як канали бонуи худмона ки интернет магазин доранд барои шумо шинос кунам. номи каналшон Сабрина женская одежда. дар инҷа бигем инами платьяҳое ки дар рӯи экран шумо мебинед ҳамаш наличи ҳаста. шумо метавонед ки дар силкае ки ман дар якум комментария закрепид мекунам дуроен номерошона ай каналшон гирен. дар ҳар як видеошон номерошон мондагиай. баъд силкаи ватсапшонам закрепид мекунам. метавонед через силкаи ватсап омада мақсад ҳар рӯза борҳои навшона тамошо кунед. на танҳо платьяҳо тамошобино, балки ҳар гуна сатрҳо низ ҳаста. чӣ хеле ки мебинед сатрҳои зимни, осенни, летни ҳама намудуш ҳаста. ва дар каналшон метавонед подписатсия кунед тамошобинони азиз, ки аз борҳои куртаҳои нав ба нави онҳо бохабар шавед. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз дуюм рӯз ҳамихе тамошобинон ханака мисли 34 градуса, михолнаки мисли 50-60 градуса ба тамоми санъат ханака. инаки роҳои кадом сиросирак сарши ҷанг сиросирак шафу шафак и вазифаи хонагӣ ё ҳаст. на ҷав мондагӣ ҳама сиросираки ҷанг. тамошобинони азиз, ҳамаша дар инҷа каҳ кардам биромадам. инами як 3-4таш бигем ки боқӣ мондаи ҷавҳои мондагиро хурдасин ҳавайро ажда дорам ва мехостум ки миннатдории хидмат ба ҳар яки шумо бирасонам барои ҳамаи комментариҳои нависагитон ва барое ки хоҳари азизи моро ки дар навори гузашта реклама кардагӣ будам бениҳоят хушрӯ дастгирӣ карден, диромаден ҳамаи комментариҳоятона диромадам хондум. шахсоне ки комментария нависанд дар видеошон беҳад миннатдор ҳастам. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ва гуфтанд дар ҳаққи мо дуо кунем. мо ҳамеша дар ҳаққи бефарзандҳо дуогӯ ҳастем ва он шахсоне ки бемор ҳастанд худованд шифои комил атошон бигардона ва ҳамаи бефарзандора соҳиби фарзанд бигардона. ҳамаи мо занҳоро ҳамеша хушбахтӣ ин дунё ва охирата насиб мо бигардона. ин дунё ва охирати моро ҳамеша обод бигардона. шумо низ дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед тамошобинони азиз. чӣ хеле ки мо дар фикри шумо ҳастем, шуморам дар фикри мо бошед. шахсоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестед ҳатман подписатсия кунед ва хоҳиш мекунам тамошобино ҳамин лайк бепулай ҳамин як лайкҳои худна дариқ надоранд. бениҳоят дили ман шод мешавад барои пешравии канали мо. лайкҳои шумо зарур ҳастад.
пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат. Имрӯза навормон беҳад шавқовар мешавад. хоҳиш мекунем то охири навор бо мо бошед. имрӯз тамошобинони азиз як намуд салат қати холаҷон баҳри шумо пешкаш мекунем. дар бояд гӯшти мурғ ҷӯшонӣ, лекин мо гӯшти гов ҷӯшондем, барое ки кӯдакои ман гӯшти гова хушрӯ мехӯранд. майонез мекунем. Айболои майонез камакак бигем кукуруз мечошем, ҷугорӣ бо аз болош намихали сер майонезак мекунем ки ба маза шавад. баъд грибира мо ҳамихе ҷӯшондему реза кардем. тамом мегӯем ки бирёнаш накардем. аз болои гриби боз ҳам майонез, аз болои майонез корейский салат, камакак корейский салат кардем. корейский салатам мемонем пиёзи савз, майонез, хулоса инами ҳар як қабаташда майонез. акмо ки бигем ки бисёр ҷӯшондагӣ будем, шумо метавонед ки ай ҳамаш якқабатӣ кунем. тамом мо ки бисёр ҷӯшондагӣ будем бигем чанд намуд боло ба боло кардем. анаиш тухми ҷӯшондагия тамошобинон, сафедии тухмай. гриби бас буд, ҳамун як бор мекардӣ бас буд, просто ки мо бисёр ҷӯшондагӣ будем рӯи ҳам кардан гирифтем. боз шумо метавонед тамошобино ки барои ҳамаи иду маъракотон ай ҳами салат тайёр кунед. як лайли калон данеи 10 лайли средния мегирен. ҳар якташда мақсад инам хе кам камак ай ҳамаш монда майонез када бо ихе аҷоиб фасони бад мешавада. дастархон пур, мақсада пеши ҳар як кас чени худакаш. дар болои болош чӣ хеле ки мебинен зарди тухма майда айтёрха гузарондагӣ чошидем, майонез кардем. аз болои майонез бигем боз кукуруз беҳад аҷоибот ба маза омад. бовар кунед тамошобино, маззашда гап набуд салата. ана баъд украшени зависид ай хутона, ай фантазиёи хутона дар ҷа истифода мебарен. холаҷон мада як 3-4 намуд украшени нишон дод. ай ҳами салат просто мо руша украшени кардагием. дар ин салат дар гирдаш, дар ин гирдаш шумо метонед ки чипсои калон истифода барен. метонед ки ранги ма инам хали лимону сабзи ҷӯшондагӣ қати ороиш тиен. аҷоибот фасонак. ана бо метонед ки ана хали барги укроп қати ранги гул дар болош оротиен. ҳар якташ бигем зебаш ба хучай ранги гул шидагия бинен ку беҳад монанда гули фасон шидагия. бо метонед ки тамошобино ана михе помидора тунукак реза мекунем дар гирдаш мечинем. ин мегӯм ку фантазиёи худтона дар ҷа истифода мебарен. ҳар кас ҳар хел фантазия хучабо дора. наққошҳо бо метонед ана ихе кине дар болош помидоракора мемоне ай гирдаш зеленакора. ин хелам необычный хушрувак. чанд намуд бигем просто украшени нишон дод. ана бо метонед черепахаш кунем. черепахашам хушрувак фасонак. ҳар якташ хай холаҷони мо уже профессионаланд бигем. ҳар якташ ба зебу зиннати худаш. тамошобино ана ку дар инҷа мо бигем ки инами ҳар рӯз холаҷон як намуд крем тайёр мекунанд. инами қати бикӯ меган ёд биги даст рост шава. чанд қай машқ кунӣ меган анами зависи дахтай. баъд гулмонаке ки барои гули садбарг ман заказ кардагӣ будум вай майда ҳак нашид. анаи гулмонака бигем ай кришкаи банка бигем холаҷон худаш тайёр кардан аҷоибот тайёр карданда. ай поёнаш мехча кати дароз када фасон када ҳамхе бигем да дасти тов дода чӣ хеле ки мебинен ака ҳама ҷо галагирдо вай аҳамият натиен сайда вай шудай кондитери номӣ шудай. неким результат ма бине тамошобино баҳома моне чӣ хел хушрӯ кардестам мошоалло ба гуфти худам гули садбарг. ин заварной крем қатима кардестам. заварной кремам хола худаш тайёр кард. барои осон шуданаш ман ай мобайнаш бигем хали буғчача кардам, лекин дар асл мобайнша дигаxe мекунӣ гули садбарга кругли мекунӣ ки штоби қабат кушода и хушрӯ шава. чанд намуд кардагим хай на марҳамат тамошо кунен. фикра ақидаотонро нависен ҳатман.
бисёр миннатдор ҳастам ва мехоҳам дар инҷа як комментарий аз саволаш ҷавоб диҳам. Дар видеои гузашта дроен бинен ку навистагӣ ай тамошобино. Хаки иҷа ма як фатир кардам, гуфтам ҳамин чанг қашида буд, ёд кардагӣ будам як таваққати бигем бисёрии шишта хурдана. Холара мегӯм ки э биё моне ҳамин гули садбаргора я фатир кунам я шакаров када хӯрем. Мегӯяд не тесе зиёдгир ма бояд бирам. Мегӯянд ҳамин хай маҷбур кардам я фатир дизӣ бигем саросим ма тайёр кардам. қуртов мекунем қати холаҷон як ҷоя мешинем мехӯрем. Хулоса дар комментария видеои гузашта навистагие ма смсша удал кардагӣ нестам. Марҳамат буд рӯи бихоне навистагие ки Саида худат хабар надорӣ ки ай бӯи гӯспанди мекардагӣ ту мақсад шавҳари ту рафт занг гирифта ту ай бӯи қати ҳамин бӯи гӯспандо меҳисӣ якамиҷа. Майли ҳечи гапе не. Фикр мекунам ки Саида гӯспанд нигоҳ мекунад, тамом ҳама ҷош бӯи гӯспанд мекунад. Не ма чанд бора гуфтагим ки либосҳоим адел наҳай алҳамдулилло ма хеле духтари чафаз нестам ки ба бӯи гӯспанд бигардам. Не 100%м иншоаллоҳ ба Худои таоло месупорем. Аиҷа бошад тамошобинони азиз, мо як намуд пирог тайёр кардастем қати холаҷон. Дар иҷа пирог и беҳад осонакай мумкин бисёритон бидонен и пирогка. Хулоса сливичный маслои хонагира камакак бигем разрыхлитель меандозем камакак. Баъд орда на глаз, ман намедонам чанд сад грамм дар ин меравад, на глаз крошка мекунем. Ранги умочакайку чиққа крошкаша хушрӯ кунен. Як хелидаву мақсад хамирша шӯрида намонена. Ҳамин крошкаша чиққа хушрӯ кунен. Бихелен ба дастон ки ҳар ҷода рӯғано кулул булул бигем намона. Ба тоҷикии худмон крошкаи фассонак мекунем. Тамом дига ҳичи дар ин намеандозем. Лист монда пергаменти бумага камакак мегем мебирему ба гирдош нашавем. Да тагр шава кифоя. Ними бигем ним зиёдтара ки анамо крошкамона мерезем. Иҷа мо творог кати кардем. Шумо метавонед кадоми начинкаи кати мекунем ба ихтиёри худтон. 2 дона тухма, 5 қошуқ ба фикрам шакар, 5 қошуқи калон шакара, 2 дона тухма дар ҳамин творог андохт холаҷон. хуш рӯи нами қошуқ қати кофт хушрӯ када. Баъд дар болои нами дар мобайн мебиёяда оз дар оҷа ними крошкаи дигаи мо мондагие ку анам хай хушрӯ када дар мобайнаш бигем тинук мекунему боқӣ мондаша ай болош мерезем. Боқӣ мондаи крошкаи мондагимона инам хай ҳамаша мерезем. Баъд дар духовка мемонем. Анаҷа пироги мо тайёр шид. Бигем ки маззаш аҷоиб хушрӯ омад. Мо разрыхлителша бисёр наандохтем. Агар бо хоҳем ки дам куна разрыхлителша бисёртар меандозем. Не ки песочни аҷоибот песочни омад. тамошобинои ҷа мехоҳам камтар продуксияи фаберлика баҳри шумо пешкаш кунам. Одамое ки хоҳишманден, марҳамат метонен айноми ма скидкаи калон кати заказ кунен. Доставка ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон, ҳама шаҳрҳои Россия дорем. Чизе ки шумо дар маҳқулаи айноми ма скидкаи калон кати роӣ мекунам. ҳатман падаркаҳош қати беназорат намонед. номерое ки дар рӯи экран мебинед номерои ватсапи ма ҳай. Кадомед ки кор кардан мехоҳен ҳатман дар ватсапи ма бинависен. ма шумо дар кора мефаҳмонам. бисёритон дар комментария менависен ки Саида бифаҳмон. ма дар комментария фаҳмонда наметавонам. марҳамат дар ватсапи ма бинависен. голосовой кунен. ма шумо дар ҳатман кора мефаҳмонам. кор кардан намехоҳен просто барои худтон заказ кардана нишон метим. барои худтон заказ кунен. барои аппаву хоҳару акаву додаротон марҳамат. ҳама чизҳо со скидкаи калон рафте Саида фаберлик роӣ мекунем. ҳама ҷои Тоҷикистон бигем без проблем. Тоҷикистон да як рӯз да мераса, шаҳрҳои Россия ай 3 рӯз то 4 рӯза мерасатона. боваринок то заказ рафта да дастон расидана ма ҳатман қати шумо дастивяз ҳастам. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.